حukm grفtni saهrوandi daوlati kofir hist ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ин саволро ба шайх абдулло ибни ҷибирин пешниҳод кардем аллоҳ ӯро ҳифз кунад чунин ҷавоб дод касе ба дархости шаҳрвандии давлати кофир маҷбур шавад ба монанди касе ки дар кишвари худ зери пайгард қарор гирифта ва паноҳгоҳе пайдо накунад пас дар ин ҳолат барои ӯ гирифтани шаҳрвандии давлати кофир ҷоиз аст ба шарте ки ӯ дар он кишвар дини худро зоҳир намояд яъне ошкороа دین خود عمل کرده بتواند و بر ادا نمودن شعارهای دینی قادر و توانا باشد اما در مورد گرفتن شهروندی دولت کافر تنها به خاطر منفعت دنیوی باشد من اون را جایز نمیدونم الله تعالی داناتر است